духтарака успет кунен ки киртои фасон тамом мешава. Ин аминҷа каддо меша. Мебинен бори новинка дар магазини Замира 100 сомон а Замира? 100 сомон каддо ме аминҷа чӣ боре ҳастай 100 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза чорум қатор дасти росте на? Дасти рост чорум қатор духтаро ҳафтум контейнер. Нигоҳ кунен доставка надорад. Аминҷа чӣ намуд киртои фасоне мебинен 100 сомон шидагай. Нигоҳ кунен чӣ хабир сачои хушро вардагиян 100 сомони ғавсака ки хушру. Леки успет кунен духтаро бор бисёр айнами дукон ҳамаш 100 мияй. Леки одам бисёр ки меояд мумкин ки тамом мешава. Барои ҳавай ҳами ки навора диден ҳатман омада тамошо кунен. Яке оз нишон додем, ин дига цветош ҳам аста? Ира бинен чӣ хушру ай 100 сомони чанд расветкаш аста. Интихоб хеле зиёдай 100 сомон. Ман ай цветам расветкаи ҳавая ва боисё ҳам доштай духтаро. Марҳамат беҳтарин кирто бо нархи дастрас дар ҷои Замира шуморо интизор ай киртагир бошен. Ҳатман омада тамошо кунен. Мана руги халатора бинен охи духтаро ва аҷоибот хушру. Двойка халат чизе ки мебинен 100 сомон кардаган кам айнаке муспет кунен. Дига намудош ҳастай аз ҳар якташ чандтая я Замира. Мана марамат ҳамаи ҳамино 100 сомони. Чӣ намуд двойкае ҳаст 100 сомон. Ира бинен киртапоча 100 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка аз ами двойка чанд цвет будай диден. Тарафи пажарка якум дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер духтаро. Рақамошон аст страничкашон отметить мекунам. Будроен качон гап занед доставка надоранд. Ина барои суроғашона ёфтан метавонен занг занену маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен. Мана хушруги шабин ва иёшам 100 сом. 100 сомон. Аз инам чанд расветкая. Ҳами магазини Замира да ҳар он чизе ки дидестен 100 сомон ай духтаро. Марамат успет кунен. Вақт нест мисол ҳар якта нишон доданда. Леки шумо биёену хутон бинен ай пеш. Туника, кардиган, болопӯш чизе ки дар корайтона духтаро пеши Замира биёен 100 сомон кардагай. Инаи халатакора бинен охи 100 сомон. Марамат бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза мешава чорум қатор дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер. Марамат ҳар он чизе ки дар дукони Замира ҳастай 100 сомон ая. Куртка ини хеле туничко ҳастай, кардиган аст, болопӯш аст. Хулос 100 сомон. Двойка дори икртай қахшру. Ина ҳамаш 100 сомони духтаро успет кунен. Интихоб хеле зиёдай чӣ двойка, чӣ куртка, чӣ кирта ҳамаш 100 сомони. Ёям 100 сомон двойкаян диден. Ҳамаш 100 сомон. Инаи двойкаи вилветишам хушрува духтаро. 100 сомон буркошон катян. Манами тараф ҳамаш бо двойка будай. Жимпиракай. Ва ира бинени қахавсаки хушру 100 сомон. Куркора бинен духтаро акция рафтестай 100 сомон кардаишона Замира. Марҳамат бинен чихо бисёрай. И тараф даем ҳамаш 100 сомония. Кадомша мегирен безрукавкаям астай, курткаям астай, не хежим пиракои хушруам аст. Ҳамаш 100 сомон. Марамат бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ҳафтум контейнер. Якум дарвоза ки дуборид гаштен чорум қатор дасти рост ҳафтум контейнер да анами хел курткои фасон жимпир кардиганои хушру ҳамаша 100 сомонӣ метавонанд ки аз ҷои Замира харидорӣ кунанд. Ина беостинакои фасонам доштаед диден хушруа то 60 размер доштаед. Расветка дора? Бо расветкошам будай духтаро. Мана 100 сомоне. Бехат фасонак 100 сомон. Доставка надори а Замира? Доставка нестай хитон биёен духтаро. Замира омадагем духтаро нигоҳ кунен ҳамаи чира 100 сомон кардагай. Куртка, кардиган, халат, кирта хулас ҳамаш 100 сомонияй боруш нав омад. Марамат успет кунен биёен одам нигоҳ кунен чиқа бисёрай алакай. Ҳама медонад Замирара. Бозори Корвон тарафи пажарка мана якум дарвоза дасти рост чорум қатор ҳафтум контейнер. Доставка надорам барои одам бисёр доран чун духтаро успети доставка кунӣ намекунанд. Биёен ҳатман биёен рақамашона мемонум барои агар суроғара наёфтен метавонен нависен шуна.